ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали РАХШ ТЖ. дӯстон, дар имрӯз навор 15 та мошин омода кардагем, пешкаш мекунем. Мошинҳои молодёжнӣ ва боркаш ва ҳар гуна мошинҳое ки шумо гуфтадед дар инҷа ҳаст. Видеои моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. Мо дар видеоҳои оянда пешкаш мекунем бардоро. Агар имконият бошад видео моро поделиться кунед ба мо ба дигар сайтҳоятон бардоро. Мо ҳар рӯз якта видеои нав пешкаш мекунем. Агар ёки шумо мошини фурушӣ доред мехоҳед дар канали мо фурӯш монед ва мо роя кунед дар васита, мо пешкаши харидорон мекунем бардоро. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. Мо бошад наворо сар мекунем. рафтем. Якум мошини фурушӣ. ВАЗ 2115 дӯстони азиз, соли барош 2002, судишвориш бензини холияй, объем моториш 1.5 литрай, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин на хадои барадоро, мошин ягон камбудӣ надорад. Мотор хадавои 100%, 4 та балони нав дорад. мошин фақат ҳай мекунӣ мегарди, моториш инжекторай, краскаш родной айхчай. қарор дорад шаҳри Душанбе, нархаш 11000 сомона барадоро. мошин срочно фурӯхта мешавад, бо курси имза гирем 71000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад. кадоми мошинхари аниқай барадор на занг занед, дигар маълумот гиред. марҳамат. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дӯстони азиз, караван, соли барош 1990, судишвориш бензин газ кор мекунад. объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. мошина ҳолатиш хубай, на хадои барадоро, яксола ҳуҷҷатош буд шидагай барадор. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нархаш 18000 сомона, бо курси имза гирем 116000 рубл мешавад. мошин бо муомила дорад барадор, алишам мешавад, варианти алиши ба ягон хачбеке ки соз бошад, болоиш пул метавонам барадор. номерои WhatsApp, имош ҳамаш ҳастай. метавонед маълумоти дигараш айхудаш гирем барадор. алиши варианти хуб дорад. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс дӯстони азиз, сечкаи простой, соли барош 1995, судишвориш бензин газай, объем мотори 1.8 литрай, коробка передачаш механикай барадор. ҳолати мошин на хадвай, қарора дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нархаш 34000 сомона, бо курси имза гирем 222000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, муомилаи худор, варианти алиши ам дорад барадор. ягон Opel Vectra ё Sidani 94-95 бошад, алиш мекунем, фақат Opel кати. рақамош дар рои экрани шумо барадорам, хеле вариант дошта бошад. марҳамат, занг занед, дигар маълумот чахтон гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. грузовой газел барадоро, газели мусофиркаш, коробка передачаш механикай барадоро. газел ҳолаташ на хадои барадор, 6 та балони нав дорад. қарор дорад дар ноҳияи Истаравшан. нархаш 21000 сомона, бо курси имза гирем 136000 рубл мешавад. газел ҳолатиш хубай, дар ҳолати техникаи барадор. рақамош дар рои экрани шумо, кадом метавон агар гирифтани мошина занг занед, дигар маълумот чахтан гирем, бо мумкин арзон мекардагиз. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter дӯстони азиз, соли барош 2000, ҳолаташ на хадои, беҳтарин инсталлясияш барадор, чӣ хеле видео сехтон. қарор дар ноҳияи РАШ, нархаш 40000 сомона, бо курси имза гирем 259000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад. мошина бинай пеш бинед барадор, бо савдо дорад. варианти алиши ам дорад. кадом мошин алиши дорем барадор, ин вариантона пешниҳод кунед. рақамош дар рои экрани шумо. марҳамат. агар дар канали мо меҳмон бошед барадор, обуна шавед. мо ҳар рӯз якта видеои нав пешкаш мекунем барадоро. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Ласети дӯстони азиз, соли барош 2006, судишвориш бензин газ кор мекунад. объем мотори 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. мошина ҳолаташ беҳтаринай барадор, на хадои, мошин тоза нигоҳ кардагиай. мошина ҳуҷҷатош буд шидагиай, 4 та балони нав дорад, аккумулятори нав задагиай. қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. нархаш 27000 сомона, бо курси имза гирем 175000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад барадор, арзон мекунам. кадом метавонед далакори на занг занед, дигар маълумот гирем барадоро. мо навори имрӯзро давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex дӯстони азиз, чӣ хеле шумо хоҳиш кардед Hyundai Starex монен. соли барош 2000, судишвориш дизелай, объем мотор 2.4 литрай, коробка передачаш автоматай. мошина ҳолатиш хубай, на хадои барадор, қарор дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 27000 сомона, бо курси имза гирем 175000 рубл мешавад. ҳай мумкин бо арзон кунам барадор, кадом далакуред, рақамош дар рои экрани шумо, метавонед занг занед.
дигар маълумотша пурра ихчон гирен марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. опели хачибек дӯстони азиз соли бароиш 1997 судишвориш бензин газай объем мотори 6 литрай коробка передач автоматай бардора мошина ҳолатш на хаддои беҳтаринай мошин задаги пӯшидаги надорад бардора люк дорад кондитсионер дорад кор мекунад мошин чихол дорад бардора яксола ҳуҷҷат тайёрай қарор дар шаҳри душанбе нархаш 39000 сомонай бо курси имзо гирем 253000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад фақат хоҳиш карда ай 35 поён гап назанам ай 35 боло мешавад 35 нарх охироншай кадомтона маъқула метавонед занг занед бардор дигар маълумотша гиред марҳамат рақамош дар экрани шумо. мегзарем аз наҳум мошини фурӯшӣ. ваз 2107 дӯстони азиз соли бароиш 1998 судишвориш бензин газай объем мотори 0.6 литрай коробка передачаш механикай мошина ҳолатш беҳтаринай бардор мошина соли 2000 ай россия овардагиан мошин умуман задаги пӯшидаги надорад мошин фақат бардошта мондаги мошин хоб буд бисёр вақт қарор дар ноҳияи исфара бардор нархаш 12000 сомона бо курси имзо гирем 77000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад муомилаи хуб дорад бардор кадомтон харидорен ёки маъқулатро на рақамош дар рои экранашон метавонед занг занед дигар маълумот чахтон гирем бардоро дар канали мо агар такрор шуда бо обуна шавед бардоро кадомтон меҳмон бошед мо ҳар рӯз якта видеои нав пешкаш мекунем якта лайк мудем ва дағиш тамошо кунед раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. дайво тико дӯстони азиз соли бароиш 1997 судишвориш бензини холияй объем моториш 1.6 литрай коробка передачаш механикай мошин нахадой бардор аккумулятор надорад ланҷери тарафи пассажириш бардор каунтарак трешинрoi заводской ҳамин хел омадагиай гуфтагиай бо биен хитон бинен қарор дорад дар шаҳри ҳисор бардор нархаш 12500 сомона бо курси имзо гирем 80000 рубл мешавад. мошина дигар моториш нахадой бардор бо арзон мешавад муомилаи хуб дорад рақамош дар рои экранашон кадомто тико харен ки маъқулен аз занг занед дигар маълумот чахтон гирем бардоро мо навори имзоро давом медиҳем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. вазн нива дӯстони азиз соли бароиш 2002 судишвориш бензини холияй объем мотори 0.7 литрай коробка передачаш механикай мошина ҳолатш хубай бардор нива раз соседиш нағзай нахадвай қарор дорад дар ноҳияи РАХШ нархаш 22000 сомона бо курси имзо гирем 142000 рубл мешавад. мошин бо муомила мешавад бо арзон мешавад муомилаи хуб дорад рақамош дар рои экрани шумо бардор чӣ маълумоте ки ба шумо дар кора метавонед дигар маълумот чахтон гирен дар комментария нависем ба шумо чӣ хел мошин дар кора маълумотша пара нависем бардор солшам нависем чӣ хел мо кӯшиш мекунем ки дар навори оянда пешкаш мекунем бардоро раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ваз 21099 дӯстони азиз соли бароиш 2002 судишвориш бензин газ кор мекунад объем моториш 1.5 литрай коробка передачаш механикай мошин нахадой бардор беҳтаринай қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров нархаш 10000 сомона бо курси имзо гирем 64000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад муомилаи хуб дорад бардоро кадомтон мошини алиши ам доред агар мошини нағд бошад алиши ам мекунем бардоро дигар маълумотша метавонед ба телефон гирем бардор на рақамош дар рои экранашон марҳамат занг занед ва дигар маълумоти пурраш айсоиби худаш гирем марҳамат. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D дӯстони азиз чӣ хеле шумо хоҳиш кардем соли бароиш 1996 судишвориш бензин газ кор мекунад объем моториш 2 литрай коробка передачаш автоматай мошина сиятсияш беҳтаринай нахадва ягон камбудӣ надорад қарор дорад дар шаҳри панҷаке нархаш 28500 сомонай бо курси имзо гирем 185000 рубл мешавад. мошина гуфтааст хушро нигоҳ кардагиам бе ягон камбудиай на рақамош дар рои экрани шумо бардор кадом хариданино ки маъқулай метавонед занг занед дигар маълумотша гирен мо наврона давом медиҳем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Дайво Матис дӯстони азиз соли бароиш 1998 судишвориш бензини холияй объем моториш 1 литрай коробка передачаш механикай мошина ҳолатш хубе бардор нахадай задагӣ нестай қарор дар шаҳри душанбе нархаш 17000 сомонай бо курси имзо гирем 110000 рубл мешавад.
мошина нархи охиронша бардор дига беҳуда занг назанед, арзон намекадам. Яке варианти алиши дорад, кадом метавонед мошини алиши доред, на марҳамат занг занед, рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед дига маълумотша гиред. Мо наворро давом медиҳем. мегзарем ба 15 мошини фурушӣ. Daewoo Nexia дӯстони азиз, Nexia корейский, соли барош 1995, судифуриш бензин газе, объем мотори 1.6 литре, коробка передачаш механика бардоро, мошина сертификатиш нахадвай беҳтарин кор мекунад. Мошин як сола ҳуҷҷат дора бардоро, албатта балони нав дорад, аккумулятори нав, редактори нав задагиай. Қарор дар ноҳияи Ёбон нархаш 12500 сомона, бо курси имза гирем 80000 рубл мешавад. мошин дига арзон намешавад, нархи охирон шай бардор беҳуда занг назанед, хоҳиш кардагӣ фақат мошинхари аниқ занг занад, нархи охирон шай ина бардор кадота даркора метавонед занг занед, дига маълумотша гирен. ин буд 15 та мошинои фурӯшимо. дар комментари нависед чихел мошинҳо даркора, мо дар видеоҳои оянда пешкаштон мекунем. худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеоҳои оянда.